ассалому алайкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастем. Бародарои азиз, алҳамдулилло ки тӯли 3-4 рӯзда 11,000 омагия. Ик конкретно нормальни результатай бародарои азиз. Нигаҳ кунем бародарои азиз. Подписаться, лайк, комментария менависонен. 50,000 падарка. Мо гуфтам бародара то 5 числора ма слова кардам, да слова местам. Хоб мерем бародарои азиз, сари масъала. Бародарои азиз, аз шумо хоҳиш мекунам ҳамчуноне ки гуфтагиям лайк, комментария, подписатсара фаромӯш накунен. ҳамчун бародар, баъд ин бародаре ки сураташ мебурояд, бародарои азиз, ҳамин бародар гум шидагия аз Санкт Петербург, ҳамуҷа гум шидагия номаълума тӯли чанд қа мешава нест бародарои азиз. Бародаро, аз шумо хоҳиш мекунам ки ҳамин навора паҳн кунем, ба падилиста кунем. шояд судбайти ҳамиҷа боша 50,000 ту бибурӣ бародари азиз. Судбайти мумкин ки дар ҳамиҷа боша. Ана нигаҳ кунем бародарои азиз, ма ному фамилияша ҳамаша мемонам, хуб гӯш кунен. Акаҷон, ному фамилияш Мирзоев Хайриддин Тоҷдинович аст. Мирзоев Хайриддин Тоҷдинович. Тоҷдинович аст. Таваллудиш 99. 99. Таваллудаш 99 бародарои азиз. Хоб, галасавои дигаша гӯш мекунем ки аз куҷои ватанай бародаро. Мирзоев Хайриддин Тоҷдинович аст. Таваллудиш 99. Айноҳияи Данғара, деҳаи Кароматулло. Айноҳияи Данғара бародарои азиз, деҳаи Кароматулло. Бародарои азиз, чӣ хеле ки гуфтем, ҳамун хел мо дар словамон ҳастем, дар словатон бестен. Дастгирии шумо, пешравии мо алҳамдулилло рафтестем. Иншоалло ки коро ҳама чика-пука ҳай, нормалниай. Як чиза камтарак бародаро зиқ карден, но алҳамдулилло ки ҳеҷ гап надора. Видео мекунам, мепартомам масъалада гап мезанам, баъд гӯш кунем бародарои азиз. Яъне ки аллоҳ шоҳида, ҳар коре мекунем ба хотири аллоҳ мекунем бародарои азиз. На ба хотири худнишонтӣ, на ба хотири ягон чизи дигар. боқӣ дар амони аллоҳ бошен. Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Лайк, комментария фаромӯш накунен, паҳнш кунен. иншоалло ки ҳамин таи бародари маро тамошо доре, соҳиби 50,000 мешавад. худо нигаҳбонат боша.